ассалому алайкум дӯстони азиз. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 85000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара, райони Нурафшон. якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 29 квадратный метр. хона бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно по чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 85000 сомон. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. сехонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 60 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш 299000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. сехонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 81 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, бозор дар наздикиш аст. нархаш 240000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 44 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 195000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. сехонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 47 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 280000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд,
12 микрорайон. Духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 45 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Истарафшан. Сехонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 60 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. хонаро солочина фурӯхта мешавад. нархаш 230 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 13 микрорайон. духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 62 квадрати метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 9 ошонага. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 169 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. духонага квартира дар 8 ошона қарор дорад. 55 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 190 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. дар видеои оянда айгуҷо квартираи фурӯшӣ, хонаҳои фурӯширо пешкаши шумо кунем, ҳатман фикротона дар комментария нависед. хай дӯстони азиз, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. хай.